барои кист фарзанди раиси ноҳия ё духтари деҳқони оддӣ? Ин суолест ки Муниса Раҷабалӣ, як муассили мактаб дар вилояти Суғд ба он посух меҷӯяд. Муниса мехост тариқи квота ба донишгоҳи тиббӣ ворид шавад, вале устодонаш ӯро мутмаин карданд ки тақдири квота аллакай ҳал шудааст ва беҳуда худро ранҷ надиҳад. Барои квотаи донишгоҳи тиббӣ, ки барои макони зисти Муниса ҷудо шудааст, духтари раиси ноҳия талабгор аст, чизе ки қаҳрамони моро аз идомаи рақобат ноумед кард. Муниса Раҷабалӣ, сокини як деҳаи вилояти Суғд, 3 соли ахир барои гирифтани квотаи президентӣ талош мекард. Падари Муниса деҳқони оддӣ буда, модараш низ хонашин аст. Мегӯяд бо вуҷуди вазъи нохуби молии оилааш ба хотири дохил шудан ба донишгоҳ дар дарсҳои иловагӣ аз фанҳои химия, биология ва физика иштирок мекард. Муниса гуфт, моҳона то 200 сомонӣ барои дарсҳои иловагӣ маблағ сарф мекард, ки барои оилаи онҳо маблағи кам нест. Муниса гуфт, ҳоло тақдирашро ба имтиҳони маркази миллии тестӣ ҳавола кардааст. Ин ҳамсӯҳбати мо мегӯяд, падараш ба ӯ гуфтааст, ки ба таҳсилаш дар донишгоҳ мухолифат надорад, аммо ба шарте, ки ӯ ба бахши буҷавии донишгоҳ дохил шавад. Агар тавонист ба бахши буҷавии донишгоҳи тиббӣ дохил карда таҳсил мекунад. Дар акси ҳол тақдир Мунисаро ба ҳамон роҳе мебарад, ки ҳазорон духтарони деҳа ба он мераванд. Мақомоти маорифи ноҳияи Маҳшуд тасдиқ мекунанд, ки духтари яке аз мақомоти баландпояи маҳаллӣ аз довталабони квотаи бахши тиб барои ин ноҳия мебошад. Як масъули шуъбаи маорифи ин ноҳия бидуни зикри номаш ба радиозодӣ гуфт, дар қатори ин духтар бо 4 нафари дигар ҳам довталаби квота ҳастанд ва танҳо даври ҷумҳуриявӣ таҳқиқ мекунад, ки кадоме аз онҳо шоистаи таҳсил дар донишгоҳи тиббӣ мебошанд. Мақомоти маорифи ноҳияи Маҳшуд ҳама гуна хишу таборбозӣ дар ҷараёни додани квотаро рад мекунанд ва мегӯянд, квотаи президентӣ танҳо насиби он нафаре мешавад, ки дониши казоӣ дорад. Як ҳамсӯҳбати радиозодӣ гуфт, ки мутаассифона ҳолатҳои кам нест, ки баъди дохил шудани як ҷавони арзанда ба донишгоҳ мардум ба дониши ӯ неву мавқеи иҷтимоияш баҳо медиҳанд ва ба шоиста будани номзадии ӯ бовар намекунанд. Вай гуфт, зиёд будани коррупсия ва муомилаҳо дар заминаи тақсими квотаҳо бо обрӯи ин барномаи дар асл хуби иҷтимоӣ кӯмак ба ҷавонони деҳ осеб расондааст. Ин шабу рӯз даҳо довталаб дар минтақаҳои Тоҷикистон барои дарёфти квотаи президентӣ талош мекунанд. Иштирокдорони имтиҳонҳои квота мегӯянд, баҳси асосие, ки дар ҷараёни имтиҳонҳо сурат мегирад, сари тақсими одилонаи квотаи президентӣ аст.